ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба видеои имрӯза. Умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир бо хоҳиши подписчико мехоҳам барои шумо анами курта почои доинга нишон диҳам. Амиҷада 4 глеки инами 4 куртае ки аввалда ҳаст, ино ҳамроҳи почоҳошонанд. То размери 58 доштай. Бинед чӣ хел хушрувак. Материалошон доинганд, ҳамроҳи почаянд, то заминан яким дароз нестанд. Ана баъд аз чорум куртаи тарафаш аз анаваи сиёҳ ва ёш ҳамаш куртаи холиянд. Ваям доингай то размери 58 доранд. Нархҳои ино аз 140 сомон сар мешавад то 150 сомонира. Озӣ бинед то охира тамошо кунед. Дар инҷа куртаҳои 100 сомонаям ҳаст. Ана ин намудо бошад 130 сомон. Стилошона бинед чӣ хел хушрувак. Ино то размери 54 доранд. Стилои маладёшка, абайни куртоҳо меган инора. Ҳози модадай. Материалошон слингай, доинг нестан, слинган. Неким слинги ғавсаки хушрӯ. Ана и бад ҳаст 140 сомон, сиёҳи пеш тигр дорад ва и 140 сомон то размери 56 ҳастай. Ана бад тамошобинони азиз, двойко ҳастай. Анами шанелора чӣ хел мебинед, сиёҳу сафед доранд. Ино нархошон аз оптимуш аз 100 сомон то 120 сомона. Хулоса анами хеле анами двойко ҳамаш аз 100 сомон оптимуш то 120 сомон донашайда. Ин навора аз бозори Корвон, даромадгоҳи рақами 12, тарафи Тиллобозор, дуюм ряд ма ба навор гирифта пешниҳоди шумо гардондагиам. Касоне ки дар Тоҷикистонанд метавонанд ки омада бо аз наздик бинанд. Дар дуюм ряд бинед, дуюм ряд куртаҳошон ҳар хелай 130, 140, 150 хулоса ҳар хела нарх ҳастай. Мақсад ки агар дона хариданӣ бошед, анами двойко материалошон софтай. Хеле медонед ранги креп бамбук баринда, гирбишин ё ин ки креп бамбук баринай. Ана инаш боша жаткаяй. Дона хариданӣ бошад аз 120 сомон сар мешавад анами двойко нархи донаш. То размери 52-54 дора. Ино размерҳои калони бад надоранд тамошобинони азиз. Хулоса анами буд видеои имрӯзаи мо. Раҳмат ки бо мо будед. Хайр, саломат бошед.